сайёра ҳамшираи тиб ё парастор аст. Дар бемористони Истиқлол кор мекунад ва аз интихоби касб розӣ аст. ба бовари ӯ барои парастор шудан бояд ба ин касб муҳаббат дошт. ба ғайр аз табиб фикр мекунам 80% корро ҳамшира бо бемор мекунад. Барои чунки мисол табиб ташхиси онро муайян мекунад, табобатро менависад, мондагиашро ҳамшира онро мисол бо бемор сарукор карда беморро табобат мекунад. мисли сайёра дар бемористонҳои Тоҷикистон ҳудуди 8000 ҳамшираи тиббӣ кор мекунанд. аз рӯи меъёрҳои ҷаҳонӣ вобаста ба шумори аҳолӣ дар Тоҷикистон бояд ба ҳар 750 сокин як ҳамшираи тиб хизмат расонад. аммо ба ҳисоби мақомот Тоҷикистон ҳоло ба камбуди то 4000 парастор рӯбарӯ аст. ва имрӯз мушкилотҳо бештар дар ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурии Тоҷикистон, бархусус ноҳияҳое ки дар кӯҳсор ҳастанд, ноҳияҳои дурдасте ки дар яъне дастрасии аҳолӣ ба хизматрасонии тиббӣ мушкилӣ дорад, яъне ҳамшираҳои тиббии оилавӣ дар ин ноҳияҳои дурдаст бениҳоят яъне ки назар аст. вале ба бовари масъулин ҳукумати Тоҷикистон барои таъмини аҳолӣ бо ҳамшираҳои шафқат талошҳои бештар доранд. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди кори ҳамширагӣ рӯз то рӯз рушд карда истодааст ва бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне муассисаи давлатии маркази ҷумҳуравии таълимию клиникии кори ҳамширагӣ ҷиҳати тақвиятбахшии рушди кори ҳамширагӣ ва расонидани кӯмаки дастурӣ методӣ ва баргузор намудани чорабиниҳои таълимию методӣ, яъне дар сатҳи баъди дипломӣ кор ва фаъолият бурда истодааст. норасоии кормандони тиб аз ҷумла ҳамшираҳои шафқат дар ҳолест ки ҳамарӯза хабарҳо аз ҳиҷрати пизишкони касбӣ ба хориҷ аз кишвар нашр мешавад. як сабаби аслии рафтани духтурон аз Тоҷикистон маоши паст гуфта мешавад ки вазорати тандурустӣ солҳост наметавонад пеши роҳи онро бигирад. маҳина давлатова баъди хатми донишгоҳ ва гирифтани ихтисоси аввал ба коллеҷи тиббӣ дохил шуд. 8 сол дар як бемористон парастор буд, аммо баъд аз рухсатии нигоҳубини кӯдак дигар ба кораш идома надод. сабаби аввалаш ин аст ки ман кӯдакбо надорам ва яке аз сабабҳои дигаре ки ман дубора барнагаштам инам ҳамон каммаошӣ аст. масалан ман ду маълумот ки дорам, маълумоти аввалам фарқияти маош ҳаст, ба ҳамин хотир ман тасмим гирифтам ки беҳтараш аз рӯи маълумоти якум кор кунам. ҳамеша фикрам ҳамин буд ки чӣ гуна метавонанд ба як маоши масалан ҳамширагӣ рӯз бибаранд. хеле мушкил буд. ҳоло маҳина мегӯяд талош дорад ки такмили ихтисос кунад ва барои идомаи кор ба хориҷ аз кишвар биравад то тавонад вазъи зиндагии худро беҳтар кунад. мушкили камбуди кормандони тиб дақиқан замони авҷи пандемия дар Тоҷикистон рӯ зад. аммо зоҳиран ин ҳол мушкили танҳо Тоҷикистон нест. соли 2020 замони авҷи пандемия дар ҷаҳон созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар як гузориши худ гуфт ҷаҳон ба ҳудуди 6 миллион парастор ниёз дорад. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳур ҳам дар паёми соли 2019 ба парлумон дар ин бора ба вазорати тандурустӣ дастур дода гуфт барои нигоҳ доштани духтурон, махсусан мутахассисони ҷавон чора андешад ва усулҳои ҳавасмандкуниро ба ҳукумат пешниҳод намояд, аммо кӯчидани пизишкон ба хориҷа, хусусан Русия ҳамоно идома дорад.